гулнисои 33 сола сокини шаҳри душанбе ҳар рӯз то расидан ба ҷои кор зери заррабини наздикон, ҳамсояҳо ва баъзе аз раҳгузарон қарор мегирад. гоҳе ӯро барои домани кӯтоҳаш танқид мекунанд ва гоҳи дигар мехоҳанд ки мусалмони ҳақиқӣ шавад. гулнисо дар душанбе таваллуд шуда беш аз 30 сол боз дар пойтахт зиндагӣ дорад. вай мегӯяд дар аввал чунин маҷбуркунӣ набуд. ба ёд овард ӯ рӯзи 30 январ дар суҳбат бо радиои озодӣ. вай гуфт: من از تجربه خودم میگم اگر من در ماه رمضان که ماهی روزه‌داری هست و مثلا بسیاری از قهوه خانه ها درهای خود رو میبندند به خاطر احترام افراد مذهبی و روزه‌داران، در حالی که یک کشور دموکراتی است ولی حتی شراب و آب جو هم پیش مشتریان در همین ماه نمیآورند. میگویند که ماه رمضان است و در این ماه ما نمیبیاریم. гулнисо мегӯяд ки чунин тағйирот дар рафтору гуфтор ва бахусус радикал шудани баъзе аз одамонро таи беш аз 5 сол боз мушоҳида мекунад. як харитаи интерактивии нашрияи телеграф дар 2 ҳафтаи қабл низ мушаххас кард ки дар миёни кишварҳои осиёи марказӣ аз ҳама бештар дар тоҷикистон одамон худро мазҳабӣ мешуморанд. бар асоси ин харита 85% аҳолии тоҷикистон гуфтанд ки мазҳабӣ ҳастанд. масъулони нашрияи телеграф гуфтанд ин харита бар асоси назарсанҷии солҳои 2008, 2009 ва 2015 Gallup, як созмони бонуфуз ва мавриди эътимод таҳия гардидааст. дар ин назарсанҷиҳо сокинон ба суоли оё шумо худро диндор ё мазҳабӣ медонед посух гуфтанд. ба фарқ аз тоҷикистон дар қирғизистон 72% ва дар узбекистон 51% мизони мазҳабӣ будани сокинон камтар будааст. мақомоти тоҷикистон мегӯянд бо рақами ироакардаи созмони Gallup мушкил надоранд, чун ба иттилои онҳо натиҷаи пажӯҳиш ба воқеияти тоҷикистон наздик аст. аммо рустам азизӣ, муовини раиси маркази исломшиносии назди раиси ҷумҳури тоҷикистон гуфт ки солҳои ахир шеваи мазҳабишавии сокинон тағйир кардааст. ӯ афзуд: نمیتونم بر کلی انکار کنیم که در تاجیکستان مثلا افراطی شوی وجود دارد لیکن اگر حتی همین از لحاظ آماری مقایسه کنیم با خیلی کشورهای دیگه کمتر است و سببش هم میگم امروز ها واقعا هم از روی تحلیل ها یکی از واسطه های سرچشمه اساسی افراطی شوی فضای اطلاعاتی بخصوص اینترنت شد. мақомоти тоҷикистон чанд сол боз иқдоми гуногунеро барои ҷилавгирӣ аз мазҳабишавии ҷомеа рӯи даст гирифтанд. аз ҷумла ришдорону ҳиҷобпӯшонро зери назорат қарор дода, нуфузи диндорон дар ҷомеаро то ҳадде коҳиш доданд. аммо ба бовари бархе сокинон ин иқдом баъзан натиҷаи баръакс медиҳад. ба қавли марди худо муродов, сокини 67-солаи ҳисор, меъёрҳои шариати ислом ҳамчунон ба зиндагии мардуми мусалмони кишвар омезиш ёфтааст ки ҳукумат наметавонад онҳоро якбора аз байн барад. ин ҳамсобати мо гуфт он ки 5 вақт намоз мехонаду рӯза мегирад як мазҳабии суннатист ва ҷои нигаронӣ надорад. ба бовари таҳлилгарони тоҷик, дар тоҷикистон аз соли 1990 то 2008 як раванди мазҳабишавии ҷомеа мушоҳида мешуд ва ҳоло ин раванд то ҷое кунд шудааст. ёр муҳаммад ниёзӣ, раиси маркази омӯзиши равандҳои муосир ва оянданигарии илмӣ, дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт: نان معلم خوردن حرام، جنازه معلم کردن حرام. همین شعارها زمینه اساسی تفکر رادیکالی رو در تاجیکستان به وجود آورد. اگر همون وقت حکومت وقت از در همین مبارزه مثل ازبکستان فعال میشد، البته این جامعه تاجیک به این درگیری ها و به این نابسامانی های و به این گفتمان های بی معنی روبرو نمیشد. беш аз 90% аҳолии тоҷикистон мусалмон ва пайрави мазҳаби ҳанафӣ ҳастанд. мақомот дар солҳои ахир даҳҳо нафарро барои пайравӣ аз созмонҳои ифротгаро ва террористӣ боздошт ва ба зиндон андохтанд. даҳҳо нафари дигар таҳти пайгарди байналмилалӣ ҳастанд. баъзе аз созмонҳои байналмилалӣ ва кишварҳои хориҷии тоҷикистонро барои маҳдудиятҳои динӣ дар кишвар танқид карданд. аммо мақомоти расмӣ ҳамеша гуфтанд ки ин иқдом барои таъмини субот дар кишвар будааст, на чизи дигар.